ассалому алайкум дӯстони азиз, дар зари навор лайк монед ба дигарон ҳам бирасонед. дар бораи қурби асъор яъне ки курсро бар шумо маълумот медиҳем ки мутаассифона хабарҳои бад дорем. $100 баробар ба 1098 сомониву 24 дирам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1190 сомониву 53 дирамро ташкил мекунад. дӯстони азиз, тӯли чанд вақт дар сомонаҳои иҷтимоӣ набудем, мутаассифона камтар мушкилӣ доштем, мушкилӣ ҳал шуд, алҳамдулиллоҳ ки минбаъд дар бораи қурби асъор бар шумо маълумот медиҳем. ва ҳамчунин мутаассифона хабари бади мо ин аст ки рӯз то рӯз қурба яъне ки курси рубл поён шуда истодааст. барои чӣ инро рости гап намедонем. 1000 рубл баробар ба 114 сомониву 30 дирамро ташкил карда истодааст. рости соати 8 ана ҳамин бегоҳ дидам ва бовар кунед хеле ғамгин шудам. дар курсиҷи ана ҳамин қадр нишон дода истодааст. умедворем ки қурби асъор яъне ки курс боло раваду муҳоҷироне ки кор карда истодаанд иншоалло як баракате дар онҳо шавад. дӯстон азиз, минбаъд дар бораи қурби асъор бар шумо маълумот медиҳем. ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед.